ассалому алайкум дӯстони азизу меҳрубон, хуш омадед ба канали оилавии мо. боварӣ дорам ки ҳар яки шумо сеҳату саломат ҳастед. имрӯза влоги худамонро камтар ҳам бошад аз бозори марказии шаҳри Исфара оғоз кардем. инҷо мо камтар барои хариди мавлуд ва гапи модарам омада будем. камтар аз инҷо харид мекунем, яъне донагиёро харид мекунем. хостам камтар навор кунам. имрӯз рӯзи бозор аст, лекин рости гапро гӯям, ранги пешина бозори пури одам нест, одамо бениҳоят каманд. анакнун мо харидорро карда шудем, хона омадем. аллакай ин бегоҳӣ аст, мо дастархон ҷой карда истодем, чизҳое ки лозимаанд барои бегаҳа ҷобаҷо мекунем. анакнун аллакай ин рӯз аст, мо дастархона оро дода шудем. салатое тайёр кардам. рости гап вақти зиёд ки надоштам, худам танҳо будам, аз ҳамин сабаб ҳамаша ба навор нагирифтам. то қадри имкон хостам ақлан дастархони тайёрашро ба шумо камтар нишон диҳам. инҷо бошад гапи модарам, ҳам мавлуд аст, моҳи мавлуд ки ҳаст, хостем якбора мавлуд ҳам кунем. дӯстони азиз, биёен акнун наворро тамошо мекунем ва камтар дар ватан буданро ҳис мекунем. дӯстон, биёед анакнун давоми наворро тамошо мекунем. хостам ман камтар видеоро барои оилаи худамон кунам ки хонаро ремонт карда будам, яъне аз таъмир баровардем. аллакай камтар ҳам нишон диҳам ки онҳо пурсида буданд. шумо ҳам метавонед тамошо кунед. инҷа аллакай дӯстон рӯзи дигар аст. баъд аз мавлуди худамонро карда шудан, аз хонаи холам хабар доданд ки воё имрӯз мавлуд кардания. хостем ҳама каса қати кӯдакҳо, чунки ман чанд вақт шуда буд ки аз сафар омадам, вале ба дидорбинии ёри хешон рафта натавонистам, чунки фарзандо бемор шуданд. аз ҳамин сабаб хостем имрӯз хонаи холам равем. биёед анакнун як лаҳзае аз ҳамон ҷо рафтанро ҳам ба шумо нишон медиҳам. Открой. Она хоношну то его тайёр кари. Ох. эна. инҷои тоиба тайёр кардем. але худоҳо насиб боша тоиба меёд. ана занҳои муҳтарам ҳама каса хизматанда. ана занҳои муҳтарам монанда бошед. инҷа буд аз ҳала кунед фотокол.